ҳамдорон азиз, салом алейкум. 9 ноябри соли 2024 мебошад. ман ҳозир як навор гирифтам аз назди себи рози Pink Lady рози Glow. ва ҳозир омадем назди Pink Lady бе рози Glow. яъне ки акаи вай, ҳа? Ака, укои вай. Не, акеш ин. ин акеш вай укеш. Кулони рози Glow аш бурматан Pink Lady. ин ака вай дудар. Вай дудар ака душанбе када гӯям да. Ака укода. ин ака Pink Lady. Pink Lady рози Glow дударашон. ҳозир мо фарқатша мепурсем. Мана як навори дига ман пеша ин навор оли сар метиям. Вай нисбатан меваш майда, тагаш рехтаги пур буд. Яъне нигоҳубинаш анча нодуруст буду, кам ҳамсала. Нигоҳубинаш сустар. Ин боғи ки мо омадем, нигоҳубинаш тамоми технология қатӣ. яъне ки Pink Lady дар патакрешаи М9 шинондагӣ ҳар 1 метрда якта 4 метр байни қатор ана сим гузарондагӣ якум қатор 2 сим баъд 1 сими ҳар як тахминан 10 метрда сутумзадагӣ сутумо ба натяжка додагӣ ва себро бо тамоми қонунаш тарбият мекунам. Себи ки пул мешавад. Собирҷонака фарқати себи Pink Lady аз Pink Lady рози Glow фарқи акеш аз укеш чӣ фарқ дорад? Pink Lady аввалин бор вақте ки ихтироъ шуд бо ҳамон сахтиш бо дер истоданаш машҳур шуд ва бо рангаш дар ҷойҳои аз сатҳи бар 1000 метр паст будаги ҷойҳо дигар намуди сепо ин хел ранг намегиранд, аммо Pink Lady ранги сурх мегирифт ва асосан ина барои рангаш шуда ранг ки мегирифт шавқ бисёр шуд ба ин су ва баъд аз ин аз ҳамин навъи Pink Lady боз як клонаша ихтироъ карданд ки аз ин ҳам беҳтар ранг мегирад, сурхаш пурратар мешавад. сурхаш ина бинед масалан сурхаш он қадар баланд нест. наздиктар бед. дури баъд аз ҷамшидҷон анам хеле истед ки ҳамин овоз бисёртар равад. ин сурхиш ранги рози Glow ва сурхиш баландтар, ин сурхи пасттар. сала как пасттар. ҳозир ман як навори дига пештар аз ин боз сар метиҳам ва бинеда фарқаташ аст. лекин ин ширинтар. ин ширин ва туршиш нордон. лекин вай баъд ширин мешуда. баъди баҳор рафта баъд баҳорда вақте ки халадин истода шиб ширин шуда мебурояд. ин чанд сола бошад? як 3 сола бошад не? ин соли панҷум. ин 5 сола. 5 сола шуда. ина бинед чӣ буридагӣ хай ба шакли дияш озуқатияш ба таври компютерӣ ва форма қатӣ метиҳанд, чӣ қадар азот, чӣ қадар вай фосфору кали. лекин мо ба ки хел нест, мо ба биед мо аз ака мепурсем ки мо агар ин хел ба таври капелни роӣ накунему, мо дар мо ҳоли тараққӣ накардаасту, мо ин қадар пули надорем ки хел созем, агар ҳам хел дарахта шинонему, ҳам хел сутум занему, сим гузаронем, инаша пул меёбем, ҳамина мо чӣ хел оддӣ када қишлоқӣ када озуқатием як мегуфтед ҳамин гирдашба ки ҳамин камтар қувват гираду бандад. خب اوزوقه اساساً با مقصدی درخت بالاتر گوید اوزوقه با مقصدی درخت و همون میکرو المنتایی که لازم برای رسیدنش اصلی برای صفتی خوش صفت دادگیش همون میکرو المنتایی برای نرم بودگیش اوزوقه میتیان. مثلا اگر درخت با حاصل نباشد فسفر شرط نیست. لیکن اگر درخت با حاصل باشد شما از درخت حاصل گیرید 1 تن حاصل از باغ برآوردید نی با همون حاصل 1 کیلوی 200 گرم فسفر برآورده می رود. 1 تن با 1 تن نه حاصل با 1 کیلوی 200 فسفر برآورده می رود از زمین. همون 1 کیلوی 200 ما باغ با درآوردگی ما در کار دادگی ما در کار این برای فسفر کتیسه. در مسئله ازود اومدن با ازود برای چی لازم؟ ازود برای افزایش یافتن. این نودو برای افزایش یافتگیش ازود در کاریم با. بله.
азота мо барои навдаи афзоишёфтагиш аз моҳи март сар карда то ҳамин тобистон ҳавои гармити то моҳи май метем. хуб май гӯем то моҳи май. Баъд тобистон азот лозим нест, чунки ҳаво гарм мешаваду дарахт стресс баафзида дигар афзоиш намеёбад. Он вақт лозим нест. баъд тирамо азот метиҳем барои соли оянда, барои запас кардагиш аз барг гифта танишба запас карданаша барош. Тирамо азот метиҳем инси. Тирамо азот метиҳем. Кадом вақт ба? То вақти ҳосилчинӣ ба 1 моҳ мондагиша азот метиҳам. 1 моҳ ки монд, мана ҳозир ноябр бошад, 1 моҳ пеш то 10 октябр азот метиҳем. Яъне селитра ё карбамид? Карбамита асосан ҳавои гарма метиҳем. ҳавои манхи салқима селитра беҳтар. Селитра. Акун шумо ин тарзи ваяша фармодед мо ба илмеша. Ман шумо ба илтимос карда иштем ки шумо тарзи қишлоқиша фармонед ки мо дар қишлоқ мекунем, ин хел шароито надорем. Бад ман худам гӯям шумо ҳайо мегӯед. Мо пӯрии пӯсидагия гирем. Дарунаш ба нитрамофоса омехта карда. Тагаш ба пошему ҳамин аҷриқкашак аст ку аҷриқкашак. ҳамон қати замина зада ина чуқур занем агар решаша мезанем. Решаш патак реша. Ина побел кардан дар кор нест. ҳам ту агар гирдашма чошему аҷриқкашак қати ҳам ту хоркашак қати занему замин қати 5 сантиметр аралаш кунем озуқа мешад ме? Ман тарафдори бесабаб додани озуқа нестам. Шумо гуфтед нитроамофоса аралаш карда тием. Бесабаб як чиза додана тарафдораш нестам. Ман ҳама вақт тарафдори сабаб, ягон сабаб бошад озуқа додам. Ман шумо гапатонро фаҳмидам ки яъне ки мо хока гирифта бояд лаборатория барем пурсем ки чӣ намерасад. Ҳамту нитроамофоса сабабаш шоиш дар кор. Сабабаша донед, ҳамун додан дар кор ва миқдораша донед тед майлаш. Так бесабаб додана тарафдораш немам. Ха майлаш. Биогумусу поро партоему бевай кунем мешад ме? Поро ҳар 3 сол ба як бор мумкин. Ҳар 3 сол. Як бор ҳам биогумуси додагитон 3 сол ба мерасад. Як ҳамин 5 сантиметр пошида болояшу. Аммо аҷриқкашак аммо он озуқае ки барои себ лозим, себ аз як худи биогумус гирифта наметонад. Наметонад. Унҷа недостаточно. Барои ҳамон микроэлемента аз пору гирадага, макроэлемента, яъне азоту, фосфору, калия, аммо химикаташа додагимон. Ҳар сол кам тием. Чӣ кам бисёр не. Ҳар сол кам тием. Мешуд? ҳар сол тедам мешуд. ҳар сол ҳамон фосфор нитрамофоса кам чошида порухати аралаш карда равидем. Бисёр не. Дамш гуфти шумо шанқае ки гирифтем ҳам қадар ворид кунем. Баъзиҳо мегӯянд ки 400 кило, 500 кило, не ухтар лозим нест. Не. Аммо масалан ман дар боғои интенсивӣ як сола нормеш 150 кило, 200 кило бимерӯд. 1 гектар ба 3 линча 1 гектар ба 3 халта. ҳамқади 150 кило мешуд ба? ҳамту. Амофос хубтар ме нитрамофос. Кадомаша партоем? Нитрамофос ка. Таркибаша дидан дар кор. Таркибаш чӣ ҳаст? ҳам таркибаш будаги чиз мо лозим бошад, ҳамона мепатем. Аммо намедонем ку мисол мегирем ҳама маш мо бояд таркиби ва якусем ман озуқая. Нитрамофоса таркибаш аз чӣ иборат? Нитрат, нитрамофос, фосфор ка бошад агар кали амофос ка бошад. Кали дар кор, фосфор дар кор ман ҳозир ба тирамо ба. Аммо азот ба фоидаш нест. Азот бо фоидаш нест. Уже фоидаш нест. Амофос партоем мешад, амофос. Амофос фосфораш ҳаст, аксарият ҳамон қисми асосиш ки аз фосфор иборат аст. Амофос додан дар кор. Кали додан дар кор. Кали хеле муҳим, аз ҳама муҳимаш аз фосфор ҳам дида кали муҳим. Амофос ка ҳаст, амофос ка. Амофос дорад ҳам кали, амофос ка дуру ҳаст. қати пору омехта карда партоем. Як камтар ҳамин аҷриқкашақади зада равем ки решоямо назанем. Мешуд. Ҳамдурон азиз, ман ҳамин зада аз даҳани ҳамин кас гирифтам. Ахир розӣ кунондам ки ҳамин мо хеле капелнем, хеле ду дастка карда натонем ва таври деҳқонӣ кунем. ҳамин манам ҳамин гапа мегуфтаму ҳамин порӯя қати амофос нитрамофос кам омехта карда беқинаш мепартоем. оба неки қатраги метонем карда. оба мекунем. ҷонон мешавад. ҳамдурон азиз, дасти ҳамаи шумо гул аст. ҳамдурон азиз, ман боз такрор мекунам ки қабули дархостҳоро ман сар кардам. марҳамат, дархост кунед, пулашро тиед. ман ба шумо моҳи январ оварда аз ҳамин ниҳолҳои беҳтарин ки то моҳи май июно дар халадинник меистад, то моҳи январ феврал ҳам ту дар ҷои хунук меистад, дарунаш пук намешавад, бозораш бисёр қимат, бозораш нағз оварда метиҳам. дар паноҳи худо бошад ҳамдиёрони азиз.